ҷамъияти тоҷикистониҳои иёлоти муттаҳидаи амрико рӯзи 10 сентябр дар шаҳри ню-йорк дар назди созмони милали муттаҳид бо даъват ба сулҳ дар афғонистон таҷаммӯъ карданд. абдураҳим умариён, журналисти тоҷик ва яке аз ташаббускорони ин раҳпаймоӣ, дар саҳифаи фейсбуки худ саҳнаҳои ба сӯи қароргоҳи созмони милали муттаҳид дар ню-йорк қадам задани гурӯҳи фаъолони тоҷики муқими ин шаҳрро намоиш дод, ки дар даст шиору навиштаҷоти мисли сулҳ ба афғонистон, аҳмад масъуд ва паншерро бо толибон террорист танҳо нагузоред, адолат дар паншерро доштанд. шиори ҳаёти паншериҳо ҳам муҳим аст, ки дар дасти яке аз ширкатдорони ин раҳпаймоӣ буд, ишора ба даъвати 2 соли охир дар ҷомеаи амрико мекард, ки дар робита бо поймолшавии ҳуқуқи африқои таборон дар амрико ҳаёти сиёҳпӯстон муҳим аст пайдо шуд. бархе ширкатдорони ин раҳпаймоӣ парчами тоҷикистонро дар даст доштанд. ин нахустин гирдиҳамоии як гурӯҳи ҷомеаи тоҷикистониҳо дар хориҷи кишвар ба ҳимоят аз афғонистон мебошад. ҳукумати тоҷикистон гуфтааст, ки ба ҳеҷ сурат ҳукумати толибонро эътироф намекунад. сари кор омадани гурӯҳи толибон дар афғонистон дар миёнаҳои моҳи августи имсол, ки аз ҷониби созмони милали муттаҳид ва аксар кишварҳои ҷаҳон мамнӯъ ва террористӣ шинохта шудааст, боиси эҷоди нигарониҳои ҷиддӣ аз ояндаи ин кишвари ҷангзада гардид. муқовимати ҷабҳаи миллӣ ба раҳбарии аҳмад масъуд дар водии паншер бо ҷангҷӯёни толибон 10 рӯз аз идома дорад ва интиқодҳо аз созмони милали муттаҳид ва бархе кишварҳо то рафт баландтар садо медиҳад, ки афғонистони сулҳхоҳро бо таҳдиди толибон танҳо гузоштанд. толибон дар замони ҳукмронии солҳои 1996-2001 шеваи бисёр сахту бераҳмонаи раҳбариро пеша карда, аз ҷумла ба хушунату куштор бар асоси адовати қавмӣ даст мезаданд. ҳоло ҳам бо омадани толибон хабарҳо аз хушунатҳо мерасанд.